бача эҳтиёт чике? Я оҳанак дефизаб чизе. Хе оҳанаки 1 кило нуқра 100,000 подписчик дар кура барои. Чӣ? 1 кило нуқра? 1 кило нуқра ба наздикӣ насиб бошад тилоша мегирем. Ин ҳамин ду дастка ҳисоби ҳам блогерия? Ҳамаша ҳисоби блогерия. Ани? Агар блогери дуруст бошӣ. Нафарони хоҳиши блогер шудан дорем. Акнун курси блогериро мо сар кардем. Ман 10 сола таҷрибаи блогерӣ дорам. Баъд аз 4 соли хомӯшӣ дар тӯли 15 рӯз ман дар байни ҷомеа мавқеи худро касб карда гирифтам. Сабабаш дар чи ай? Дар курси блогерии мо шумо чиҳоро меомӯзед? Пул кор кардан аз интернет, сохтан ва ороиш додани саҳифаҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, эҷод ва пайдо кардани идеяҳои ҷолиб барои видео, навиштани сценария, актсиёрӣ ва ҳунари суханронӣ, наворбардории касбӣ, монтажи видео, ровигӣ ва тарзи дуруст қироат кардани шеъру қиссаҳо. Дар рафти дарсҳо аз байни шогирдо беҳтаринҳоро интихоб карда дар якҷоягӣ бо шумо филмҳо сабт мекунем ва ҳатто шеърҳо мехонем. Илова бар ин студияи мо 1 моҳ дар ихтиёри шумо ройгон гузошта мешавад. Тамоми наворҳои худро бе ягон пардохт сабт намоед. Мо блогер тайёр мекунем, на ба ном блогер. Агар хоҳиш ва завқи блогери муваффақ шудан хоҳӣ, худи ҳозир дар ватсапи мо муроҷиат кӣ ва ҷота банд кӣ.